дар асоси фармони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистони биҳисшуто рӯзи даъватшаванда ва гусели навазкарон ба ҷузъу таомҳои артиши миллӣ дар сатҳи баланди сиёсиву иҷтимоӣ доир гардида истодааст. Аз ҷумла ҷавонони далеру шуҷои ноҳияи Сипитамен боиси баланди ватандӯстӣ ва худшиносии миллӣ ба майдони парчами давлатӣ ҳозир шуда омодагии худро барои хизмати содиқона ба ватан модар нишон доданд. Ба ифтихори гусели бо тантанаи ҷавонони хушбахти даврони соҳибистиқлолии мамлакат барои хизмати сарбаландона дар сафҳои артиши миллии Тоҷикистон ва рӯзи даъватшаванда майдони парчами миллӣ дар ноҳияи Сипитамен намои идонаро ба худ касб намуд. Дар ҳамоиш масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сипитамен, падару модарони навазкарон ва ҷавонони шуҷою далер бо шукргузорӣ аз ватани ободу осоишта ва дастуру ҳидоятҳои ояндасози сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз намуданд ки барои ҷавонон хизмат дар сафи артиши миллӣ муҳимтарин мактаби обу тоби ҳаёт буда, маҳз дар ҳамин ҷо онҳо сабақи шуҷоату мардонагӣ мегиранд ва муҳофизат намудани хоки поки ватанро меомӯзанд. Таъкид гардид ки артиши миллӣ дар шароити давлатдории навини тоҷикон ҳамчун яке аз рукнҳои асосии давлатдорӣ таҷассум ёфта дар марҳилаҳои мухталифи таърихӣ рисолати муқаддаси худро иҷро намудааст. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар баромадҳои худ доир ба нақши артиши миллӣ дар барқарор намудани сохти конститутсионӣ, ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ, ба эътидол овардани вазъи сиёсиву ҳарбии кишвар ва таҳкими сулҳу ваҳдати миллӣ таъкид намуда, саҳми онро дар ин раванд ниҳоят муҳим арзёбӣ менамоянд.